12 июн дар рӯзи дуюми сафар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд корхонаи коркарди ғалла ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвестро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Нахуст пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даромадгоҳи ҷамъияти мазкур бо намунаи маҳсулоти истеҳсолии корхонаи навбунёд ва гурӯҳи коргоҳҳои истеҳсолии ғалладонагӣ ки ба намоиш гузошта шуда буданд шинос гардиданд. Корхонаи коркарди ғалла дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи роҳбари давлат ба истиқболи шоистаи 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Илҳом Рабиёв бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. фаъол сохтани ин корхона ки яке аз корхонаҷоти бузурги коркарди гандум дар қаламрави кишвар мебошад, дар воқеъ бобати таъмини амнияти озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми муносиб мегузорад. Зеро бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда, махсусан пешниҳоди имтиёзҳои андозӣ барои воридоти ғалла, бахши коркарди гандум дар мамлакат таи чанд соли охир рушд пайдо кард ва коркарди босуръати он эҳтиёҷоти дохилиро қариб комилан аз байн бурд. имрӯз дар ҷумҳурӣ 46 корхонаи ордбарорӣ амал мекунад ки иқтидори 2,5 миллион тонна гандум дар як солро дорад. бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият оғоз кардани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест қадами устувор дар самти афзоиши ҳаҷми маҳсулоти воридот ивазкунанда ва таъмини амнияти озуқаворӣ ба ҳисоб рафта, маҳсулоти тавлидотии корхона дар фаровонии бозори истеъмолӣ нақши бузург хоҳад гузошт. роҳбарияти олии сиёсии кишвар имрӯз талош бар он доранд ки пас аз таъмини бозори дохилӣ масъалаи содироти орд низ ба хориҷи кишвар тақвият дода шавад. ёдовар мешавем ки зимни мулоқот бо соҳибкорони ҷумҳурӣ 14 октябри соли 2019 ин соҳибкор дар назди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хусуси ташкили 2 корхонаи нави саноатӣ иқдоми худро баён дошта буд. инак бо гузашти муҳлати начандон тӯлонӣ бо истифода аз имконияту имтиёзҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат ба бахши хусусӣ ва ҷиҳати саҳмгузории бештар дар самти амалисозии саноатикунонии бо суръати мамлакат корхонаи нави истеҳсолӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. коргоҳ дорои хатти муосири истеҳсоли орд буда сохтумони он соли 2019 оғоз гардида буд. барои бунёди иншоот 85 нафар сохтумончии маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардида корҳои сохтумонӣ дар сатҳи баланд ва бо риояи меъёрҳои меъморӣ бунёд карда шуданд. масоати умумии корхона бо фарогирии як коргоҳи дигар ва иншооти ёрирасон 5 гектар буда арзиши воқеии иншооти ба истифода дода шуда бо назардошти таҷҳизоти насбшудаи сехи коркарди гандум ва истеҳсоли орд 53,3 миллион сомониро ташкил додааст. аз ин ҳисоб 18,7 миллион сомонӣ барои харидорӣ ва васлу насби таҷҳизот сарф гардидааст. дар бартави дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкорони ватанӣ тасмим гирифтем ки бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвестро таъсис диҳем. хурсандона имрӯз бо иштироки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди гандум ва истеҳсоли орд ба кори худ шурӯъ кард ва дар ин коргоҳ 200 нафар коргарон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд ва бо музди маоши хуб таъмин мебошанд. баъд аз он ки имтиёзҳои андозӣ бевосита ба коркарди гандум ва истеҳсоли орд дода шуд ва дар тӯли 10 соли охир воридоти орд пурра аз байн рафта имрӯз қариб 95% маҳсулоти ордӣ дар дохили ҷумҳур истеҳсол мешавад ва пурра талаботи бозор бо орди хушсифат таъмин мебошад. арзи сипоси худро бевосита ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки мо соҳибкоронро дастгирӣ карда истодам. дар коргоҳ идоракунии раванди истеҳсолот пурра ба таври худкор ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии сехи коркарди гандум ва истеҳсоли орд дар як шабонарӯз 650 тонна гандум мебошад. воридоти гандум ва ғалладонагиҳо ба коргоҳ тариқи роҳи оҳани инфиродӣ ба амал бароварда мешавад ки аз тарафи соҳибкор бунёд карда шудааст. дар як вақт дар анбори корхона то 30,000 тонна гандум захира ва нигаҳдорӣ карда мешавад.
воридоти гандум ва донагиҳо аз ҷумҳурии Қазоқистон ва Федератсияи Россия ба роҳ монда мешавад ва барои ин аллакай шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. баробари ба истифода додани корхонаи коркарди ғалла, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 200 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори мусоид ва маоши хуб таъмин карда шуданд. равандҳои технологии коркарди гандум аз чунин этапҳо иборат аст. Якум, тозакунии гандум. Дар раванди тозакунии гандум мо ғашҳои бегонае ки бегона тухми алаф ва дигар моддаҳои минералие ки дар гандум мавҷуд аст, дар ҳамин раванди тозакунӣ ҷудо намуда марҳилаи дуюми раванди коркарди гандум ин коркарди гидротермикии гандум мебошад. дар ин раванд мо гандумро бо таҷҳизоти махсус шушта онро нарм мекунем. баъд аз он раванди майдакунии гандум мегузарад ва дар таҷҳизотҳои махсуси осиё зина ба зина майдакунии гандум мегузарад. дар ин марҳила инчунин ҳосилшавии намудҳои орд шуда мегузарад. дастандаркорони ташкили корхонаи нав иқдом гирифтанд ки бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши ҳар халта ордро аз 240 сомонӣ то 200 сомонӣ поён фароварда ба фурӯш гузоранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси соҳибкорро намунаи барҷастаи ватандӯстӣ ва саҳмгузории фаъоли бахши хусусӣ дар шукуфоии бештари ватан маънидод карда дастур доданд ки ба сифати маҳсулоти истеҳсолшаванда ва арзиши дастраси он таваҷҷӯҳ зоҳир карда шавад. муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест тасмим гирифтанд ки дар ҳамин минтақа коргоҳи дигари саноатӣ, корхонаи истеҳсоли хӯроки омехтаи чорворо то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд намоянд. соҳибкори маҳаллӣ барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайваста бобати равнақи бештари соҳибкории истеҳсолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ баён кард. Довоздахуми июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи истеҳсоли равғани растании ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвестро дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ифтитоҳ карданд. сарвари давлат ба фаъолияти ин коргоҳи истеҳсолӣ ки аз тарафи соҳибкор Илҳом Рабиев бунёд гардидааст оғоз бахшида кори иншоотро дар шароити имрӯзаи бозори истеъмолӣ судовар маънидод карданд. коргоҳи коркард ва истеҳсоли равған бо маблағи 21,1 миллион сомонӣ бунёд ёфта барои воридоти технологияи истеҳсолӣ 14,5 миллион сомонӣ масраф гардидааст. корхонаи мазкур дар пайгирӣ аз сиёсати бунёдкории роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон сохта шуда нишонаи татбиқи амалии саноатикунонии босуръати кишвар дониста мешавад. иқтидори сесолии сехи мазкур дар як шабонарӯз коркарди 50 тонна чигит ва офтобпарастро ташкил медиҳад. корхонаи равғанбарорӣ ягона сехи инноватсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки дар ин ҷо истеҳсоли равғани покгардонидашуда дар чанд марҳила ба монанди раванди безараргардонӣ, сафедкунӣ, сарднамоӣ ва банду бас намудани онҳо ба роҳ монда шудааст. ҳама таҷҳизотҳое ки дида истодед пурра автоматикӣ буда ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошанд. маҳсулоти мо дар тамоми ҷумҳурии мо дастрас карда мешаванд. зиёда аз 177 нуқтаҳои фурӯши маҳсулотҳои Хубҷам Инвест дар тамоми ҷумҳурӣ ҷойгир мебошанд. ҳозир мо тасмим гирифтем ки боз ҳамин сифати равғани худро аз ин ҳам баландтар бароварда ба мардум дастрас кунем. барои содиротам мо омода ҳастем.
سروری دولت محترم امامعلی رحمون با صاحبکار دستور دادند که صفت محصولات استحصال شونده طریق تشخیص جدی آزمایشگاهی و دیگر روندهای حتمی استحصالی براه مانده شود. تذکر داده شد که آغاز استحصالات از پاکگردانی روغن صورت میگیرد که آن در نوبت خود از 4 مرحله عبارت است. در کارخانه نو 100 نفر ساکن محلی با شغل دائمی تأمین گردیدند. اکثریت کارگران از مرحله های آموزشی گذشته دارای ملکه بلند کسبی می باشند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون تشبوس صاحبکار الهام ربیوف را که توسط حسی بلند میهندوستی توانست در 2 کارخانه نوی صنعتی 300 جای نوی کاری تشکیل نماید نمونه عبرت خواندند. موردی ذکر است که در جمهوری 41 کارخانه روغنبراری با اقتدار استحصالی 160,000 تن روغن رستنی در یک سال فعالیت میکند. سال تا سال با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان از صاحبکاری وطنی با راه تأسیس کارخانه‌های نو و معاصر صنعت استحصالی حجم واردات اکثر محصولات کشاورزی از قبیل مواد نیاز اول از جمله آرد و روغن کاهش داده می شود. سهم صاحبکاران وطنی در تأمین بازار استعمالی با مواد خوراکباری، عملی سازی هدف استراتژی صنعتی کنانی با سرعت مملکت و تأمین امنیت آذوقه‌واری ارزنده است. باید گفت که در مجموع صنعتیان مملکت با افزایش دادن حجم استحصال محصولات خودی آذوقه‌واری عوض کننده واردات در پس بردن حجم واردات محصولات به کشور و تنظیم نرخ مساعدت کرده ایستادند. از روی معلومات آماری اگر ماه‌های ینور اپریل سال 2020 در جمهوری 8.5 تن روغن استحصال شده باشد، پس این رقم در همین دوره سال 2021 به 8.9 تن رسانده شد که 103.8% نقشه را تشکیل داده نسبت به سال قبلی 0.3 تن زیاد است. یعنی تمایل افزایش حجم استحصال در کارخانه‌های روغنبراری مملکت مشاهده می‌گردد و این خود باعث کاهش یافتن واردات محصولات از بیرون کشور می‌گردد. رهبرت کارخانه استحصال روغن جمعیت دارای مسئولیت محدود خوبجم اینوست در ناحیه باباجان غفوروف تصمیم گرفتند که با افزایش حجم استحصال روغن در تأمین طلبات بازار استعمالی سهمگذاری نمایند. اینچنین در تنظیم نرخ روغن تأثیر رسانده آینده محصولات خود را به استانداردهای جهانی مطابق و به خارج کشور صادرات نمایند. دوازدهم ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои маркази стандартизатсия метрология сертификатсия ва нозироти савдо дар вилояти суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нав дар маҳаллаи темурмалики шаҳри хуҷанд ба таври замонавӣ бунёд гардида аз 5 ошёна бо таххона иборат мебошад. дар шафати бинои асосии маркази тоҷикстандард дар вилояти суғд иншооти дигари ёрирасон бунёд карда шудааст. марказро дар асоси нақша чорабиниҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд намуданд. дар таххонаи бино шӯъбаи санҷиши воситаҳои ченак ва ҳуҷраи ташхиси пойафзол ҷойгир карда шудааст. шӯъбаи санҷиши воситаҳои ченак аз озмоишгоҳҳои санҷиш ва андозагирии воситаҳои ченаки гармоӣ техникӣ, ташхиси таҷҳизоти барқӣ, санҷиш ва андозагирии ченаки вазн, санҷиши воситаҳои ченаки геометрӣ, санҷиши воситаҳои ченаки электромагнитӣ, санҷиши воситаҳои ченаки басоматҳои радио иборат буда, ҳар кадоми он бо технологияи навтарини соҳа пурра таъмин мебошад. зимни шиносоии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити нави фаъолият гуфта шуд ки дар шӯъба зиёда аз 20 номгӯи ташхис гузаронида мешавад ва дар он мутахассисони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб гардиданд. маҷлисгоҳ бо 100 ҷой ва ошхонаи марказ бо 40 ҷой дар ошёнаи якуми иншоот ҷойгир мебошад. дар ошёнаҳои дуюм, сеюм ва чоруми бино утоқҳои кории маъмурият ва шӯъбаҳои марказ ҷойгир буда кормандон бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин мебошанд. дар марказ толори конфронс низ мавҷуд аст. озмоишгоҳи ташхиси маҳсулоти хӯрокворӣ, кишоварзӣ, нуриҳои минералӣ ва бактериологии марказ дар ошёнаи панҷуми бино аз ҳуҷраҳои микробиологӣ, ташхиси ғалладонагиҳо ва маҳсулоти аз он истеҳсолшаванда, спектроскопӣ, физикӣ химиявӣ, муайян намудани организми генаашон тағйирёбанда, ташхиси металлҳои вазнин, тайёркунии намуна,
نگهداری نمونه. انبار نگهداری ریاکتیوهای شیمیایی و حجره‌های یاریرسان عبارت میباشد. بخش نظارت پخته و پله و آزمایشگاه محصولات نفتی در بینای علاهیده جایگیر بوده، آن هم با تجهیزات نوترین جهازانیده شده است. در آزمایشگاه تشخیص سوزشواری دیزلی، بنزین، روغنهای محرکی، مایع خنک کننده و غیره گذرانیده می شود. و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که انشاء از حساب درآمدهای مرکز استانداردیزاسیا، مترولوژی، سرتیفیکاسیا و نظارت سودا در ولایت سوخت در موضع بیکار خوابیده بنیاد شده است. مورد به ذکر است که تا بنیاد گردیدن بینای نو مرکز تاجیک استاندارد در ولایت سوخت در 3 بینای علاهیده، این هم از همدیگر در مسافه دور فعالیت میکرد. اکنون همه بیناهای مرکز در یک بینای زیبا با حشمت و دارای شرایط معاصر و مساعد جای گرفت که این در پیشبرد و رشد ساحه، تامین سطح، صفت و سرعت خدمترسانی ها مساعدت عمیق می نماید. در حول بنا و اطراف آن گل و درختان آرایشی و همیشه سبز شنانده شده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به اجرای کارهای ساختمانی بهای بلند داده استفاده ثمرناک امکانات موجوده و تامین بخطری حیات و سلامتی اهالی را در همه سمت‌ها مهم شماریدند.